дар шаҳри Хуҷанд корхонаи истеҳсоли маҳсулоти нонӣ ва коркарди он бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифт. Ин корхона дар минтақаи Чашмаи шаҳри Хуҷанд ҷой гирифтааст. Корхонаи нави истеҳсолӣ дар заминаи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат аз тарафи соҳибкори ватанӣ Ҷумъабой Абдулҳакимов бунёд гардидааст. Иқтидори истеҳсолии корхона дар як моҳ аз 15 то 18 тонна маҳсулоти босифати ғизоиро дар бар мегирад. Дар корхонаи нави саноатӣ 22 нафар ба кори доимӣ ҷалб гардиданд ки аксари онҳоро занону бонувони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. ин корхонаи оилавӣ мебошад. Мо дар инҷо маҳсулоти нонӣ истеҳсол мекунем ва коркарди картошка. Маҳсулоти мо маҳсулоти вориди васкунанда мебошад ва ширкати мо нахустин ҳозир дар вилояти Суғд ба коркарди картошка ки аз он чипс тайёр карда истодаем оғоз кардем. Айни замон дар корхона 22 нафар дар як баъз кор карда истодаанд. Дар оянда онро ба ду баъз карда ва маҳсулоти худамонро ба содирот содир карда боз номгӯи маҳсулотро бисёр мекунем. бештари кормандони ин ширкат занҳо мебошанд. баъди ба истифода дода шудани ин коргоҳ дар мавзеи нав яъне минтақаи маҳаллаи Чашмаи шаҳри Хуҷанд онҳо бо ҷои кори доимӣ таъмин шуда маҳсулоти ватанӣ истеҳсол менамоянд. мавриди зикр аст ки дар ин корхона аввалан нон бо шакли махсус ва тамъи хоса пухта шуда баъдан коркард мегардад ки аз он 6 номгӯи маҳсулоти босифат бо таъмҳои гӯшти мурғ, қаймоқ, кабутӣ, паниру сихкабоб ва ҳасибу моҳӣ истеҳсол мешаванд. таҷҳизоте ки мо дар инҷо насб кардаем аз давлатҳои Аврупо, Федератсияи Россия ва Хитой насб карда шудааст. Бо маблағи 1 миллиону 250 ҳазор сомонӣ харидорӣ карда шудааст. бино ба маълумоти сардори ин коргоҳ Ҷумъабой Абдулҳакимов эҳтимол меравад ки дар моҳҳои наздик фаъолияти корхонаро дар ду баст ташкил менамоянд, чунки ба соҳибкор аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолияти пурсамар пешниҳод карда шуд то сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин гарданд. соҳибкор бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ба корхона таҷҳизоти муосир аз кишварҳои Аврупо, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардуми Чин дастрас ва васлу насб карданд то сифат ва иқтидори маҳсулот беҳтару бештар гардад. омада аҳли оилам кирим назорат мекунам, коргаро ёрдам метиҳам, маслиҳатҳои назм метиҳам, кори пеш мебирем, ҳаракат мекунем ки ҳамин маҳсулотомо хушсифат бурод, чипси антошка, крутониро назм истеъмол кунанд, бо маҳсулоти ватании худомо маҳсулотро мебарорем. дар хатти технологияи замонавӣ маҳсулоти ордӣ бо унсурҳои иловагӣ то марҳилаи ниҳоӣ коркард ва банду баст мешавад ки он дорои сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ аст. таркиби маҳсулоти нонӣ аз орду равған, ширу шакар, обу намак, тухму қаймоқ ва маводи хушбӯйкунанда иборат аст. бояд гуфт ки қаблан маҳсулоти коркардшудаи нонӣ аз хориҷи мамлакат ворид мешуд ва арзиши гарон дошт. طولی سالهای اخیر با دستگیری‌های بی‌واسطه رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت استحصال این نوع محصولات با صفت بلند براه مانده شده و خارج کشور نیز صادرات کرده می‌شود که در بازار استعمالی رقابت پذیر است و طلبگارانی زیاد دارد. یک سال اسم با همین کارخانه عبدالحکیمی کار میکنم. معاش 1000 سوم میگیرم. من خیلی خرسند هستم که هر ماه معاشمای وقتش میتیان و خوراک میتیان. در زمینه تطبیق هدف سازنده بنیادکارانه پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان و امتیازهای مقرر گردیده به صاحبکاران وطنی چنین کارخانه‌های کارگاه‌های استحصالی در مملکت خصوصا در ولایت سوغد بنیاد و مورد استفاده قرار میگیرند که در برابر استحصال محصولات بلندصفتی وطنی جای نوی کاری تأسیس یافته ساکنان زیاد با شغل دائمی جلب کرده میشوند. همه این تدبیرهای مهم به خاطر بلند شدن سطح زندگی اهالی روانه شده است. ما هم در این کارخانه بسیار نباشد هم در زمین ما
ҳамин корро ташкил дода дар ин ҷо дар як сол 2-3 ҳосил мегирем. ин ҳамин маҳсулотҳо барои хӯроки ҳамин кормандони корхона чӣ мешавад истифода бурда мешавад. ин гармхонаи баҳорӣ мебошад. дар ин ҷо дар ҳамин фасли 1 феврал сар карда мо дар ин ҷо редиска мешинонем, кавутиё мешинонем. баъд аз он моҳҳои апрел помидору бодаринг мешинонем. баъд моҳҳои август турбу шалғам мешинонем. ҳамчунин масъулини ин коргоҳ тасмим гирифтанд ки баҳри истифодаи самараноки қитъаи замини назди ҳавлигӣ дохили коргоҳ гармхона ташкил карданд ки дар ҳар мавсим маҳсулоти ниёзи авваларо кишт намуда барои хӯрокҳои нисфирӯзии кормандон истифода менамоянд. ин тасмимро масъулин баъд аз паёми президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳандозӣ карданд. сарвари давлат ҳамеша таъкид мекунанд ки заминҳои корамро сарфакоронаву оқилона истифода намоянд. ҳоло дар ин гармхонаҳо бошад кабудиву редиска ва ҳам помидор нашъу намо дорад. гузориши мафнушкур ва насим раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.